ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузови хетчбек намхали свети металлик аст ки соли бароишуш 1991 солае ки неки ранги 93 94 системияе. бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механикае. ҳолати мошин мегӯяд нахаду созае. 4 дискаҳои престиж, 4 балони 70%, салон тоза, мошин нахадо мегӯяд срочно сум дар курае. мефурӯшем бо нархи 18000 сомонӣ. тоқа вариантҳои суми холӣ мегӯяд номери Тоҷикистон ва номери Россия кор мекунад. ҳар ду шумо метавонед ки дар рақамошон тамос гиред. мошин бошад дар шаҳри бохта, шаҳри Қурғонтепа қарор дорад. мошин нахадо як дона сурат доштае. 92 солае ки нахадоае. ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошон мондагӣ аст, бо арзон мекунад, метавонед дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. шумо дамагар ҳам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, агар маромад сурат маълумот чароӣ кунед. мо дар видеои оянда ин ҳамихе рекламада мегузорем. лайкоту намонед, дареғ надорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи намхали сав соли бароишуш 1995 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механикае. ҳолати мошин мегӯяд нахаду. 4 диска дорад, 4 балони 80%, радной краска мехеле. мошин мегӯяд нахадоае. камбудиша нагуфтан электропакет. мошин соза мегӯяд срочно мефурӯшем бо нархи 35000 сомонӣ. бо арзонам карда мешавад. мега кадоме ки конкретна харидоре аз пеш омада бинам савдо мекунем. 35000 сомонӣ мошин бошад, дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. ба кадоми шумо ки маҳбуб бошад, харидор ки бошед, ин рақамошон мегафон метавонед ки пурра маълумоташа аз соҳибашон гирен. агар шумо мошин хар бошед, дар комментари нависед кадом модел дар кора, мо албатта ба шумо ҷудо карда мепартоем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузови караван соли бароишуш 1995 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механика. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахадо. балон мегӯяд 4 мегӯяд пачка. мотор маслан намехӯрад, фақат мешини ҳай мекунӣ. мегӯяд соҳибшон бе камбудӣ, бе ягон чиз мегӯяд 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хоб нархи мошина мегӯяд 30000 сомонӣ мега бо арзонам мешавад. вариантҳои алишам аст. мега ягон опелои сидан бошад, мега алишам мекунем. тоқа Opel сидан кати мегӯяд алиш мекунем. кадоми сум кати мекунад арзон мешавад. мошин мега ягон ҷош пусидагӣ задагӣ надорад. кагада сайстани беҳтарина мега, фақат меги ҳай мекунӣ хелаки дасти як одамда гаштае. нархи мошин 30000 сомон қарор дорад дар шаҳри бохтари Қурғонтепа бардрон. ба кадомитон агар харидарен ё ки алиш мекунед, рақамошон дар поин навистагия мегафон маромад дига маълумоташа гирен. аз шумо хоҳиши бардори мо ҳамина ки лайк бепула гузоред ва навора дар ватсапимотон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Matiz аст ки соли бароишуш 1999 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем моторша 1 литри простой гуфтааст. коробкаш автоматае. мошин мега дар ҳолати хуби миёна средни қарор дорад. мошина мега баъдон ҷои қарз да мега гирифта мега, не ки мошина ман намедонам мега ҷош мисол кам буд, не ки мошин мега заводид мешава, ҳай када мешава, не ки ин ҳам ҳолат да ҷои қарз да мега гирифтем. ба ҳамин хотир мега маълумотои зиёд дорад. омада аз пеш бина мега нархи мошина мега 10000 сомонӣ мегӯем. мошин дар пойтахт дар миязкабинат қарор дорад, яъне ки тарафҳои миязкабинат да мега, ам тарафҳои хабухтотон рақамошон аст, тамос мегирен. 10000 сомонӣ бо арзон мешавад. 99 солае ки инам хел сайстена номерошон мегафон астае. ба кадоми шумо ки дар кор аст маромад занг занед.
мошини фурӯшии навбатӣ аз Савбаҳдор як таҳдига аст Mercedes-Benz C-класса ки сечка элегант соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. Объем мотораш 8 литр гуфтааст. Коробкаш механикаи саистани мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. 4 электропакет дорад, 4 чихолои навзадагӣ, 4 диска, 4 баллонои соза мегӯяд дар ҳолати кория радно краскаам хел сиёҳ. Мошин мегӯяд нахадои хай камбудиша нагуфтанд. Барои ҳамин кадом мошиное ки худтон маъқул мекунем бо як бор дига маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. Хоб нархи мошина мегӯяд 34 000 сомонӣ мегӯяд соҳибашон. Бо арзонам муомилаи хубам дорад. Мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа Бухтар. 34 000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. Тоқа одамони харидор мегӯяд занг занам беҳуда мегӯяд нороҳат накунад. Фақат савдош дар назди капот. Ба кадоми шумо ки маъқул аст маромад тиселаи номерошон тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Савбаҳдор ВАЗ 210630 ҳастае ки соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардаш ҳастае кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой. Коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинам хел свети сиёҳ, 4 баллонаи средни, 4 дискаи худаш, магнитофон, номеру транзит, салоншам тоза. мошин мегӯяд нахадаи ҳолати инами хел чихеле ки дар сурат мебинед. хобсалош мегӯяд сум дар кори мошина мефурӯшем бо нархи 9000 сомонӣ. бо арзонам мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи 8. ноҳияи 8 қарор дорад 9000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. ба кадом бардорӣ ки агар рафтатон ҳамин мошина агар аз пеш дидан ин номерошон мондагӣ аст тисел метавонед ки дар ҳамин рақамошон пурра маълумоти номерошон тисел бардорон. тоқа одамони харидор сирошон мегӯяд тоқа варианти сумкатӣ мефурӯшем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Савбаҳдор Daewoo Nexia ҳастае ки намхали свети серебристи соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.616 гуфтааст. коробкаш механикаи саистани мошин мегӯяд соз нахаду. хоб мошин мегӯяд телевизор дорад, диска ҳаста, динамико, самбуфер. фақат мегӯяд мошина мегӯяд ҳуҷҷат мекунем мегӯяд тамом. ба ҳуҷҷатоша мегӯяд худаш мекунам мегӯяд неки аккумулятораша мегӯяд пачка харида метиҳем. аккумулятораша мегӯяд слабе неки мо нав харида пачка метиҳем мегӯяд. нархи мошина мегӯяд 13 000 сомонӣ мегӯянд. арзона мешаванд. серебристи свет ҳамин хел сайстани аста бардорам. мошин мегӯяд нахада фақат аккумулятор мегӯяд ҳуҷҷатша чон мекунам мегӯяд соҳибаш инш яъне ки аз шумо арзона мешавад. 13 000 мошин дар Душанбе қарор дорад. маромад тамос гирем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Савбаҳдор Opel Astra F ҳастае ки дар кузови караван свети сафед соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. хоб объем мотораш 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикаи саистани мошин мегӯяд нахаду. мошин каравани сафед ҳамин хел радной аст. салоншам суд астае. хоб баллонош хай простой. дискаҳои худаш ҳолати мошин мегӯяд ҳамин хел соза ин ҳамин хел ҳолатае. хай форатона бо 1.33 мекунеша мошин мегӯяд нахадуае. як мойка накада сурат гирифтиянд. нархи мошина мегӯяд 19500 сомонӣ мегӯяд нархша бо арзон мешавад. мошин 94 солае қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Босторӣ. 19500 сомон арзона мешавад. ба кадоми шумо агар маъқул бошад наздик бошад ин номерошон тисел аста кор мекунад тамос гирен. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед ин хел ранги ин бардро роӣ кунед суратоша мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. лайкотон амоне дареғ надорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Савбаҳдор бояд тайга ҳастае ки Daewoo Nexia ҳастае ки намхали свети кабуд соли барои шуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мегӯяд намхали ҳолата мегӯяд. мошин мегӯяд як чанд сола мегӯяд дар хона хоб буд мегӯяд мошин як даст гаштагӣ астае. мошина мегӯяд нав мотор кадеса мегӯяд мошин ягон бор мотор кадагӣ набуд мегӯяд соҳибшон. чанд сола ки дар хона мегӯяд хоб ҳеч ҳай кадагӣ нестае. ланҷерош чашкош мегӯяд заводское ягон варид надорад. мошина мегӯяд мотор кадесе. нархи мошина мегӯяд 8000 сомонӣ мегӯем бо ягон сум арзон мешавад. қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа шаҳри Бухтар бардорон. мошина мотор кадеса чашкош ягон варид надорад. мегӯяд мошин чанд сол хоб буд мегӯяд дар хона. хай агар хоҳем маълумотҳои пурра гирифтан бо бо рақамошон наистага аста метавонед ки аз ҳамин рақамошон пурра гирен бо ягон сум арзон мегӯяд тоқа харидорои аниқ мегӯяд беҳуда нороҳат накунанд.
мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдон дайво тико ҳастае ки намхали свети сирғ вишнови олучагӣ соли барои 6 1997 солае ки бензинга сардаш кор мекунад. абди мотоша 1 литри простой гуфтааст коробкаш автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 баллонаи 60% баллонаи соза мегад хоб 4 калпакҳои худаш раднои краска электропакет магнитофон амаш кор мекунад. инам хел свети сурхака мошин мега нахада омада бинен. нархи мошина мега 12000 сомонӣ мегӯянд бо арзонам карда мешавад одамони харидори аниқ агар бошанд. кадоме ки ҳамин хел мошин мехара мегад омада аз пеш бинад ягон сум муомила мекунем. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ба назди номерошон мегафона кор мекунад. ба кадоме то ки маъқул аст маромат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдрон бояд таъсия Opel Astra F аст ки дар кузуфи хечбек намхали свет соли барои 6 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абби мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошина ҳолаташ мега нахаду беҳтарин сайстанӣ. мошин мега як так гиҷоиш мегад ами резинкаша гиҷоша ҳамиша мега ҳамбудора дига маҷо сатфуда як резинкаша чиша хали наистагаса монам нафаҳмидем ҳамиша алиш мекунем мега дига ҳамаҷош 100% хадавой баллон соз салоншам созай хобатои нарақаму шуда бо пура маълумот шаби нархи мошина мега 16500 сомонӣ гуфтиясян бо арзонтарам мешавад. нархи мошин фақат дар назди капот мега арзонтар мекунем. қарор дорад дар шаҳри Кулоб. ба кадоми шумо агар ягон маълумотш фаҳмо ки набошад метавонед ки дар рақамҳои поёмода занг занед номерошон вавилон ҳастае. мошин мега нахада кадоми як меличока ходор ҳамиша тамом сарошад тоқа сум мега маромат. мошини фурӯшӣ аз баъдрон бояд тайга астае Opel хечбек астае ки соли барои 6 1991 солае ки неки ранги сайстани 94 95 91 солае сайстаниҳои навтар кадагиян. бензин газ кор мекунад. абби мотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор мега модла амихел маълумот гуфтиян 4 диска раднои краска вишнови олучагӣ мошини салон тоза нахаду хадавой ҳамаш 100% магнитофоншам кор мекунад. нархи мошина мега 19000 гуфтесиям бо савдо ҳам мешавад омада аз пеш бинен маъқултон мешавад арзон када метием мега соҳибшон. тоқа суми холӣ мегад алиш намешавад мошин нахаду хелае ки дасти як одамда гаштае 19000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ брадорон. ба кадоми шумо ки маъқул аст номероши на тисел аст кор мекунад маромат тамос гирем. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира бошад дар номери имо васаб рӯй кунед рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.